олимпиадаҳои зеҳнӣ, мастер-классҳо, мусобиқаҳои варзишӣ, вохӯриҳо бо шахсиятҳои маъруф, сафарҳои омӯзишӣ ва чорабиниҳои фарҳангӣ барои иштирокчиёни форуми 11-уми байналмилалии фарҳангию маърифатии кӯдакони иттиҳод дарси дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллатҳои гуногун гардид. Наврасону ҷавонон аз кишварҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Арманистон, Беларус, Россия, Ӯзбекистон, Гурҷистон ва Тоҷикистон дар тамоми чорабиниҳои форум фаъолона иштирок намуда, аз сатҳи баланди ташкил ва баргузории он изҳори қаноатмандӣ карданд. Уже прошло несколько дней форума, я уже успела познакомиться с культурами, с традициями разных стран. Мне все очень понравилось. Каждая страна имеет свою культуру, свои обычаи. Я уже успела познакомиться с ребятами из разных стран. Мне очень понравилось. Программа очень насыщенная. Каждый день различные мероприятия, новые знакомства. Заключительный день на форуме в рамках лагеря «Шахин». Природа потрясающая, очень зелено, воздух отличный, погода, солнце, прямо лето. кӯдакону наврасон зимни суҳбатҳо иброз доштанд, ки Тоҷикистон дар хотири онҳо ҳамчун кишвари зебо, дорои табиати нотакрор, фарҳанги қадима ва мардуми меҳмоннавоз нақш бастааст. Онҳо аз иштирок дар форум таассуроти амиқ бардошта изҳор намуданд, ки дар ин муддат дӯстони зиёде пайдо карда, бо фарҳанг, таърих ва расму оинаҳои кишварҳои гуногун аз наздик шинос шуданд. Salam, men Turkmenistandan arkadaş şehrinden 12. sınıf o'quvchisi Serdar Fikarim. Tabiati Tojikiston mo'ro maftun namud. Oftob, obu sabza istirohati mo'ro purra soxt. Do'stoni ziyod paydo kardam. Барои истироҳат ҳатман ба ин диёр боз меоям. таъкид карда шуд, ки ҳадафи асосии баргузории форум таҳкими муколимаи фарҳангҳо, густариши робитаҳои дӯстона миёни наврасону ҷавонони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, тарбияи рӯҳии таҳаммулпазирӣ, эҳтиром ба фарҳангҳои гуногун ва рушди ҳамкориҳо мебошад. من طول 10 روز در اینجا با کودکان دیگر کشورها استراحت کرده دوستی پیدا کردم. دوستان من از همه دولت ها می باشند. مثال از قزاقستان، قرغیزستان، روسیه، بلاروسیه. خوشحال هستم که در چنین وطنی تنج و آباد زندگی دارم و چنین پیشوای غمخوار دارم که برای ما کودکان چنین شرایط‌های مهیا کردند. форум дар тӯли 10 рӯз барои иштирокчиён ба як мактаби воқеии дӯстӣ ва ҳамдигаршиносӣ табдил ёфт. дар ин муддат наврасон на танҳо дониш ва ҷаҳонбинии худро васеъ намуданд, балки риштаҳои дӯстиро миёни худ мустаҳкам карданд. Азербайджаннан, Odlar yurdundan salamlar. Этот форум был замечательно проведен. Все люди Таджикистана очень сильно гостеприимные, очень дружелюбные. И мы удивились, насколько солнечный, насколько добрый Таджикистан. Спасибо всем огромное за эти впечатления и эмоции. Все было шикарно и на высшем уровне. бо анҷоми чорабиниҳо дар вилояти Суғд иштирокчиёни форум ба шаҳри Душанбе раҳсипор шуданд. дар пойтахти мамлакат онҳо аз як қатор муассисаҳои фарҳангиву таърихӣ боздид намуда дар маросими расмии ҷамъбасти форум иштирок хоҳанд кард. ҳамин тавр форуми 11-уми байналмилалии фарҳангию маърифатии кӯдакони иттиҳод бори нахуст дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида ҳамчун майдони муҳими дӯстии, ҳамдигарфаҳмӣ ва муколимаи фарҳангҳо миёни насли ҷавони кишварҳои иттиҳод ба анҷом расид ва барои иштирокчиён хотираҳои неку фаромӯшнашаванда боқӣ гузошт. Мастона Муҳиддилозода, Озодҷон Абдуғаффоров, Ҳабиба Иброҳимзода, Ахбор.